соат ба вақти прага расода ҳаст ва чун маъмул дар ҳамин вақт ман ҳар рӯз барои шумо сархати хабарҳои рӯзро мегӯям. Бинандагони азиз ва босипос аз якояки шумо барои таваҷҷӯҳ ва барои ҳамроҳӣ ва умедворам ки ҳамаи шуморо баъд аз 3 соати дигар бозам дар пахши мустақим ва дар ҳамин ҷо, яъне дар Озодӣ видео, канали Радиои Озодӣ дар YouTube дар барномаи хабарӣ хоҳем дид. хуб, бо таваҷҷӯҳ ба он ки аз дирӯз ба ин тараф мавзӯи заролшавии гурӯҳи маҳбусон дар Тоҷикистон ҳангоми интиқол додан аз як зиндон ба зиндонҳои дигар доғ аст. Бо пайдо шудани тафсилот дар ин бора мо ҳатман дар барномаи хабарӣ ба шумо маълумот хоҳем дод. ёдрас мешавам ки ҷасади аксарияти маҳбусони ҳалокшуда дирӯз зери тадобири шадиди амниятӣ ба хок супорда шуданд ва теъдоди ҳалокшудагонро 14 нафар эълон карданд. ҳукумат дар интизори сармоягузор, мардуми лабташна ба умеди оби борон ва ё чӣ гуна даҳо хонавода дар яке аз деҳаҳои Муъминобод аз набудани оби ошомиданӣ ранҷ мекашанд ва тавре худашон мегӯянд оби боронро менӯшанд. ҳамкори мо ки ахиран аз ин деҳа баргашт дар як гузориши зиндагии сокинони ин деҳаро намоиш медиҳад ва боз ҳам ба гуфтаи мардум агар дастрасии онҳо ба об таъмин нашавад, маҷбур мешаванд ки маҳалли зисти худро тарк кунанд. нишасти дурӯза миёни афғонҳо дар Қатар бо тавофуқ дар мавриди қатъи хушунат ва идомаи гуфтугӯҳои сулҳ ба поён расид. гуфтугӯ миёни афғонҳо бо ширкати 71 тан аз Афғонистон ва намояндагони Толибон 7 ва 8 июл бо мизбонии Олмон ва Қатар дар шаҳри Доҳа баргузор шуд. музокирот миёни афғонҳо дар ҳоле сурат гирифт ки ҳудуди 2 моҳ қабл ин нишаст дар пойтахти Қатар бинобар ихтилофи ҷонибҳо баргузор нагардид. Толибон ба феҳристи пешниҳодкардаи ҳукумати Афғонистон эътироз карданд ва ин боиси таъхир дар баргузории нишаст шуд. давоми чанд моҳи аввали соли ҷорӣ чунин нишастҳо дар Русия ва Покистон низ доир шуда буданд. таъхир беҷаз он намемонад. охири ҳафтаи гузашта рӯзноманигори телевизиони гурҷии Рустави-2 Георгий Габуния дар пахши мустақим президенти Русия Владимир Путинро таъхир кард. вазорати корҳои хориҷии Русия таъхири президент Путинро иғвои нирӯҳои радикалии Гурҷистон номидааст ки ҳадафи он халалдор намудани равобити миёни Русия ва Гурҷистон мебошад. дар барномаи имрӯз мебинем ки ҳарфҳои рӯзноманигор чӣ вокунишҳоеро дар пай доштааст. истироҳати тобистонаи тоҷикон дар хона ва ё лаби баҳри Кабуд. бо фарорасидани мавсими истироҳат албатта сокинони Тоҷикистон ҳам тафриҳи худро нақшакашӣ мекунанд. сафари тоҷикистониён ба хориҷ тариқи ширкатҳои сайёҳӣ гарон аст, вале бо ин вуҷуд гуфта мешавад фарҳанги тафриҳ миёни тоҷикон дар хориҷи кишвар маъмултар мешавад. феълан даҳо ширкатҳои сайёҳӣ амал мекунанд ки имкони сафар ва истироҳат ба кишварҳои гуногунро барои сокинони Тоҷикистон пешниҳод менамоянд. зимнан Тоҷикистон бар асари вазъи иқтисодии худ барои таъмини шаҳрвандонаш ба сафарҳои бидуни раводид ба самти гуногун маҳдудиятҳои бисёр дорад. бо шунусномаи Тоҷикистон бидуни раводид танҳо мешавад ба 54 кишвар сафар кард. хуб, дар барномаи имрӯза хоҳем дид ки дар мавсими имсола сокинони Тоҷикистон бештар барои истироҳат кадом кишварҳоро интихоб карданд. ва ҳамин лаҳзаҳо ҳамкорони мо бо сафири амрико дар Тоҷикистон мулоқот доранд ва фикр мекунам ки то барномаи хабарии мо ин мусоҳибаро дар даст хоҳем дошт ва тафсилотро метавонем дар барнома пешниҳоди шумо кунем. ва чанд хабари дигар низ ҳаст ки дар барномаи хабарӣ манзури шумо мешавад баъд аз камтар аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар Озодӣ видео соати 1 бо вақти Прага, соати 4 бо вақти Душанбе ва соати 2 бо вақти Москав.